мақомоти амнияти Русия рӯзи 26 апрел дар шаҳри Калининград 12 нафарро боздошт карданд. хадамоти федералии амнияти Русия гуфтааст ин афрод ки зодагони Осиёи марказӣ мебошанд бо гурӯҳи тундрави ҷиҳоти исломӣ ҷамоати муҷоҳидин ҳамкорӣ менамуданд. имкони даст доштани онҳо дар фаъолиятҳои низомӣ ҳам тахмин зада мешавад. ин боздоштҳо дар ҳоле сурат гирифт ки худи ҳамон рӯз хадамоти амнияти Русия аз дастгир кардани ду узви эҳтимолии гурӯҳи давлати исломӣ хабар доданд ки қасди таҳрези як ҳамлаи бузург дар шарқи дури Русияро доштанд. дар давоми ҳамин моҳ бори чандум аст ки мақомоти Русия шаҳрвандони Осиёи марказиро ба иттиҳоми даст доштан дар фаъолиятҳои террористӣ боздошт мекунанд. Сейчас начинаем всю технику вниз. Все, иди сюда. Сотрудниками управления ФСБ России по Калининградской области в ходе спецоперации задержаны 12 выходцев из республик Средней Азии, которые являются членами ячейки международной террористической организации «Исламский джихад» Джамаат Маджахедов, запрещенной на территории Российской Федерации. Потому что ее потом тянуть обратно, как надо, если мы ее вписываем.